ёҷи чихеле ки ба мо маълумай ҳозир як баҳси ҳамин бигем масъалаи қибла қати хестагие ки қибла бояд рост хонда шавад не ки каме қиблара то додан сини Ватикан аз диди шумо чӣ гуна буд ҳамин чихел аст солҳои 1900 мисол барвақтар мисол дар Кӯлон фақат ду масҷид буд. Як масҷид буд дар Бузургбор назди маркази Саид Мир Алия Мадонӣ, як масҷиди дигар дар кӯчаи Чарамгаро. Кӯчаи Чарамгаро будаги масҷиди панҷвақта майдатар буд. Мана вақти ҷумъахонӣ пеши Бузургборда ҷумъа хондам. Ба мурури замон вақти иҷоза музей соз мекарданд, баъд ин масҷида кӯчонданд ба кӯчаи Чарамгаро бурданд. Ҳамонҷо ҳозир намозхон шуда. Баъд мисол ҳеҷ кас намедонад қибларо одамо чам намекарданд. Хеле ҳозирги бори намозхониам рӯшто набуд. Уча қиин буд одаморо мисол намоз мехонд ё қариб гуногор мекарданд. Ман мисол форсирам намехондам. Хоб мана мисол арабирам намехондам. Мана худо шукронаи худованд, шукрона истиқлолият мисол ҳама озод. Кайр мехонӣ, гиҷоза мехонӣ, марҳамат хондам биге. Мана баъд бобои мо бобои Қурбон Отохон мегуфтам. Мана ҳамчун бобомо ки мана мисол қиблара мобайни кӯи Хуҷумиминҷон сартез буковен. Ҳамин мобайнда ки қибла дуруст мешавад мегуфтанд. мо ай вақти дар килод мо гирстагӣ будем. ҳамеша ҳам хел мехонем. Ҳам хел мехондем. Ман агар ҳозир Бузургборам нигоҳ кунед шумо, мобайни ду кӯқатия. Мобайни ду кӯқати туғри Бузургбор аст. Яъне ӯ ҳамин хел камтар то дудагио хато ана? Хато будагида. Баъд мисол вақти дидем бобои домло Ҳайдарам мисол камтар ту тарафи дист чап гирифтад. Тараф асоси қибла тарафи дист чап бигир мекард. Ана ё талаб фаҳмида тарафи рост гирифта буда кай мешавад ки хеле компус кати ка аҳамият додаги нестанд. ҳозир баъд ина бо дуруст шон кардан бад. ҳозир дурустшон кард. Ҳама масҷидои шаҳри Кӯлон ҳозир ҳама қибла дуруст кардагия. Ёки мина масҷиди бобои Ҷамолдинам хеле буд нигоҳ кардам тарафи қибла рост кардагия. Бобои Домуло Мамадуллоам ёки Чарамгаром будаги ҳама тарафи қибла дуруст кардагия.